Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 77-уми Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои кишварҳои Осиё ва Уқёнуси Ором оид ба татбиқи ҳадафҳои рушди устувор дар мавзӯи барқарорсозӣ пас аз буҳрон дар асоси усули аз пештара ҳам хубтар ва ҳамкориҳои минтақавӣ дар Осиё ва Уқёнуси Ором, ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ карданд. Дар кори иҷлосия ҳамчунин раиси Маҷмааи умумии Созмони Милали Муттаҳид Волкан Бозкир, раиси Шӯрои иқтисодии иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид Мунир Акрам, котиби иҷроияи Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои кишварҳои Осиё ва Уқёнуси Ором Армида Алишахбону, президентҳои Афғонистон, Озарбойҷон, Индонезия, Кирибати, Қирғизистон, Ҷазираҳои Маршал, Муғулистон, сарвазирҳои Тайланд, Тувалу, Бангладеш, Бутан, Камбоҷа, Фиҷи, Покистон, Шри-Ланка, Узбекистон иштирок ва суханронӣ карданд. Иҷлосияи 77-ум ба масъалаҳои таҳлили таъсири иҷтимоию иқтисодии бемории сироятии коронавирус дар кишварҳои Осиё ва Уқёнуси Ором, натиҷагирии тадбирҳои то ҳол дар ин самт андешидашуда, муҳайёсозии тасмимҳои сиёсӣ барои бозсозии беҳтар бар асоси ҳамкориҳои минтақавӣ дар чор бахши ҳаётии бо ҳам пайваста, густариши ҳамкориҳои иҷтимоӣ, сармоягузорӣ барои барқарорсозии устувор, таҳкими иттисол ва занҷираи таъминот ва эҳёи равобит бо табиат бахшида шуда буд. Зимни суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории чорабиниро бо дар назардошти таҳдидҳои муосир ва таъсири бемории COVID-19, ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам идома дорад, хеле муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ карданд. Таъкид гардид, ки имрӯз дар дунё давлат ва соҳае нест, ки аз таъсири бемории COVID-19 эмин монда бошад. Рушди иқтисодӣ, буҷети давлатӣ, гардиши тиҷорати хориҷӣ, қурби асъори миллӣ ва фаъолияти корхонаҳои саноативу муассисаҳои хизматрасонии тамоми кишварҳои дунё аз таъсири манфии бемории сироятии COVID-19 зарар дида истодаанд. Ҳамзамон бо ин, бемории сироятӣ омили ба таври бесобиқа боло рафтани сатҳи бекорӣ дар миқёси ҷаҳонӣ шудааст, ки метавонад кишварҳои мухталифро бо мушкилоти таъмини амнияти озуқаворӣ дучор гардонад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки шиддат гирифтани бемории COVID-19 дар ҷаҳон моро низ водор сохт ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ, коҳиш додани зарари иҷтимоиву иқтисодӣ ва дастгирии соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа чораҳои мушаххас, аз ҷумла бознигарии буҷети давлатӣ барои соли 2020, омода кардани беш аз 30 беморхона бо 7000 кат ва 5400 нафар табибону кормандони тиббӣ, ташкили 16 ҳазор кат дар 92 муассисаи тандурустӣ барои табобати пурра ва саривақтии шахсони гирифтори бемории сироятии COVID-19, ҷудо кардани маблағҳои иловагӣ ба соҳаи тандурустӣ барои харидорӣ намудани таҷҳизоти тиббӣ ва доруворӣ, бунёди беморхонаҳои муваққатӣ ва дастгирии кормандони тиббро дар кишвар амалӣ созем, дастгирии бахши хусусӣ бо ҷорӣ кардани сабукиҳои зиёди андозиву қарзӣ ва имтиёзу ҷубронпулиҳо ба соҳибкорон ва корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ, пардохти кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ дар давраи бемории COVID-19, ташкил кардани зиёда аз 193 ҳазор ҷойҳои кори доимӣ ва мавсимӣ дар ин давра барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ, дар ҳаҷми 15% зиёд кардани нафақа, музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ, бахусус кормандони соҳаи тандурустӣ ва стипендияҳо, 10% маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ, 50% нафақаи маъюбоне, ки ба нигоҳубин ниёз доранд, ва бо мақсади ҳифзи амнияти озуқавории кишвар ва боло бурдани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти худӣ, афзоиш додани масоҳати даҳҳо ҳазор гектар майдони кишти асосӣ ва такрории зироатҳои кишоварзӣ аз тадбирҳои дигари мушаххас ва арзишманди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт мебошад. Сарвари давлат таъкид карданд, ки бо дар назардошти самти иҷтимоӣ доштани буҷети давлатӣ соли гузашта барои соҳаи иҷтимоӣ 48 фоизи қисми хароҷоти буҷет ҷудо гардид. Илова бар ин, ҷиҳати бартараф кардани паёмадҳои бемории COVID-19 Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади татбиқи барнома ва лоиҳаҳои дахлдор ҳамкории судмандро бо шарикони рушд, бахусус бо Хазинаи байналмилалии асъор, Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Осиёии рушд ва дигар институтҳои байналмилалии молиявӣ густариш бахшид. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз фурсат ба тамоми кишварҳо ва созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид ва сохторҳои тахассусии он, бахусус Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ, шарикони рушд ва ниҳодҳои молиявии байналмилалию минтақавӣ барои дастгирии Тоҷикистон дар давраи бемории COVID-19 изҳори сипос карданд. Зимни суханронӣ дар иҷлосияи 77-уми Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки дар давоми соли 2020 сарфи назар аз чораҳои андешидашуда, афзоиши ниҳоии маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвари мо дар қиёс ба соли 2019 3% коҳиш ёфт. Сатҳи таваррум дар ин давра аз 7,9 фоизи соли 2019 ба 9,4% расид. Нархи хӯрокворӣ низ дар кишвари мо ба мисли тамоюли болоравии нархи маводи хӯрокӣ дар саросари ҷаҳон 13% боло рафт. Нархҳои маҳсулоти ғайрихӯрокворӣ аз аввали сол 5,8% ва тарифҳои хизматрасонӣ 4% афзоиш ёфтанд. Таъкид гардид, ки бо вуҷуди тадбирҳои андешидаи ҳукумат, иқтисоди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз ҳам зери таъсири манфии оқибатҳои бемории COVID-19 қарор дорад. Ҳарчанд ки ибтидо аз аввали соли равон дар қаламрави Тоҷикистон ҳолатҳои сироятшавӣ бо бемории COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. Аз ин лиҳоз барқарорсозии иқтисодиёт пас аз давраи COVID-19, ҳавасмандгардонии тиҷорати хурд ва миёна, дастгирии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, татбиқи чораҳои зидди эпидемиологӣ, алалхусус барномаи эмкунӣ аз тамоми кишварҳо, аз ҷумла кишварҳои минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором, ҷалби захираҳои иловагии молиявиро талаб мекунад. Сарвари давлат зарур шумурданд, ки дар чунин вазъият кишварҳои минтақаи мо дар баробари тавсеаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба сармоягузорӣ ҷиҳати барқарорсозии устувори иқтисодиёт, нигоҳ доштани гардиши молу маҳсулот, таъмини ҳамлу нақли бемамониати молҳои ниёзи аввалиндараҷа, бахусус маводи ғизоӣ ва доруворӣ, ҳамчунин ҳифзи муҳити зист таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. Дар охири суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба бемории COVID-19 ва давраи пас аз он бо дар назардошти таъсиру паёмадҳои тӯлонии коронавирус дар ҷаҳон аз кишварҳои минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором даъват намуданд, ки ҳамкории минтақавиро дар самтҳои зикргардида, инчунин барои муқовимат ба таҳдиду буҳронҳои эҳтимолии оянда, таъмин намудани гуногунсамтии иқтисодиёт, густариши раванди рақамикунонӣ, мутобиқшавӣ ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва гузариш ба иқтисоди сабз тақвият бахшанд, зеро дар ин давраи ҳассосу мушкил барои тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ амалҳои ҳамоҳангшуда ва дастгирии ҳамдигар басо муҳиму зарур мебошад.